ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар 104 микрорайон қарор дорем. Аз ин тараф 103 микрорайон мешавад, дар он ҷо масҷид, туи хонаи Самандар. Аз ин тараф аллакай охири микрорайон ва дар он ҷо бозорча. хонаи имрӯзаамон, тамошобинони гиромӣ, дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. мана ҳамин хона мебошад. дар 4 ошона. худи бино аз 4 ошона иборат аст. марҳамат, бисёр бад гап намезанем, рафтем. меброем ба 4 ошона. дар 4 ошона қарор дорем ва хонаи имрӯзаамон мана ҳамон мебошад. се хонага мебошад. дар асл 73 метри квадратӣ, лекин дар ҳуҷҷат 63,8 метри квадратӣ мебошад. дар 4 ошона. нархи хона 450 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. дар ин ҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхона ва ҳамом, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. бино дорои техпаспорт мебошад, яъне шиносномаи техникӣ. ва тамошобинони гиромӣ, хотир расон мекунем ки хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед, ҳамашон меистанд. ва таъмири хонаам таъмири хуб мебошад. дар ин ҷо ҳамом, ва ҳоҷатхона. хона бо барқ ва об албатта ки таъмин мебошад. ва ин ҷо ошхона, яъне кухни. ҳама ҳуҷраҳои истиқоматӣ ва инчунин ошхона треза доранд. полноценни се хонага мебошад. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар 104 микрорайон рӯ ба рӯи тӯйхонаи Самандар ҷойгир мебошад. дар пушти хона мактаби 43 ва болотар мактаби 101. дар наздикии масҷид қарор аст. минтақаи хуб мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона. ва дар ин ҷо охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки дар навор диден, хона таъмири хуб дорад, бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. медароину зиндагӣ мекунем. ва мана ҳамин мактаб аст дӯстони азиз, дар назди хона. нархи хона 450 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. бо транспортам мушкилӣ нест. маршрутка 48 ва 15 мегузарад ва автобуси 37 мегузарад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.